салом алайкум дӯстон ва тамошобинони ҳамешагии сомонаи Auto TV. Умедворам ҳама каса хуб ҳастен, тинҷ ҳастен. Ирӯз 28 октябри соли 2023. ирӯза навбат фақат оиди Opel ҳастанд, як-ду донаига мошинои дига ҳастанд. хулоса ки баъри шумо тамошо кунед, фақат лайкора монен, бихоҳем ки хеле Opel зиёд шаванд, наворда лайк монен дастгирӣ кунед. хулоса ба канал подписатсия кунед, мо беҳтарин навора ҳар рӯз барашон пешон мекунем. хона ва замини квартиро боша, агар барои реклама имо WhatsApp дорем, муроҷиат кунед. дар комментария ҳатман фикротонро нависен ки ба шумо аз кадом маркаи мошино зиёдтар лозимай. мо аз рӯи комментария ҳар рӯза навор мекунем барои тамошобинон. кадом мошине ки дар реклама дидесен, мисол ами Nexi ёки Straji, ҳамино дар навор ҳастанд, дар видео тамошо кунед, беҳтарин мешавад. фақат лайкора бизанед, дар як ҷой бароҳа нишинед, навора тамошо кунед. мегзарем ба илои нишони зак. мошини фурӯши якум Opel Vectra A, худотон дидесен, краскаш сафед, дар ноҳияи Ёвон, солиш 95, нархш боша 28000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳои Россия WhatsApp доранд, рақамҳои Тоҷикистон метавонед зангшон занед. бензин холияи сӯзишвориш, нав газ ҳоли заданиям, балонош 70%, аккумулятор нави пачка, як ҳафта мешавад аккумулятори нав задагем, задагӣ пусидагӣ надорад тамоман, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, алиш намешавад. суми нақд дар кор монай, 28000 сомонӣ агар дошта бошем, метавонед зангшон занед, бо камтар савдо ҳам мешавад. мошин дар ноҳияи Ёвон. рақамҳоша мондем, иҷа рақамҳои мо WhatsApp 931 07 9097 WhatsApp. хона ва замини квартиру боша, метавонед муроҷиат кунед. фақат дар WhatsApp нависен, занг назанед. бардор азиз, касоне ки аз TikTok, Instagram тамошо кардем, хушбаҳотон лайкотонро бизанед. мошини фурӯшии навбатӣ Opel Astra F қабул кардем, дар кузови универсални, солиш 1997, дар фархор бо нархи 27000 сомонӣ фурӯхта мешавад. подписчикои фархори лайкора бизанед, ин мошин барои шумо. солиш 97, рақамош барои муроҷиат кардан мондагием, ҳамин 901. бензини газ сӯзишворӣ дар кузови универсални, краскаш тозаакай, объем мотори 1.6 литрай, коробка передачи боша механика. фавран фурӯхта мешавад 27000 сомонӣ тоҷикида. метавонед занг занед, боз аз ҳол аҳволи мошин хабардор шен. аввал зангшон занед, ҳамин рақамҳо кор мекунад намекунад, баъд рафта бихарен, чунки бисёри мода менависанд ки ака номерое ки мемонед кор намекунад, киштага. вақте ки ҳамин бародаро мошиношон мефурӯшанд, бародаро кишта мемонанд ки киштоби бисёри баъд нороҳат накунад. мошини фурӯшии навбатӣ Opel Astra F боз қабул кардем, солиш 1997, краскаи сирх. состояниеша дидестем дар ҳамин рӯи экранҳои худотон. бардор азиз, солиш 97 дар хуҷанди бостонӣ бо нархи 35000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвории бензини газ дар кузови хэтчбек, объем мотор 1.6 литр, коробка передачи механика. даруни мошин тозаак аст, дилнёр десентон, кожа нестай. балоно 70-80%, документ, мотор, коробка ходовой вазъиятш безеб нестай. бародаро, хулоса дар ҳолати техникӣ қарор дорад. мошин худшам состояниш созай, беҳтарин мошинай. касе ки мехара 35000 сомонӣ боз муомила ҳам дорад. шумо ҳам хона ва замини квартиро дошта бошен, ранги ҳам бародаро метавонед равон кунед. мо дар навораи баъдина ҳаракат мекунем, реклама карда кори шуморо осон кунем. мошин дигари дӯстон азиз, Opel Vectra C. нафарое ки хоҳиши харидории Vectra C-ра дорен, солиш 2002, дар Панҷакент мошин қарор дорад. ҳамин состояние 43000 сомонӣ мефурӯшандш. бензини холиқатӣ мегардад. дар кузови седанай, моториш 2.0 литр, 180000 километр пробегша қайд кардаган. коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, савдо мешавад бо нархи 43000 сомонӣ. бо харидори аниқ занг занад, суҳбат мекунем. мошин задагӣ надорад. ҳамин қадр маълумот барои тамошобинон. дӯстон азиз, касоне ки мода мошин равон мекунед, ҳамин телефонотонро баракӣ гирифта сурат гиред, мода пасон карда равон кунем, маълумотошам пурра равон кунем. баъд чунки маълумоти кам боша, мо
маълумота кам мерасонем мардро. Мошини навбатӣ Астраҷи 1998 сол Opel. Мошин дар бохтар 50,000 сомонӣ нархномаш. Бензини газ, сӯзишворӣ, кузов хечибек, свет зелёни. То заакай краскаша бинед чӣ хел хушроакай. Мотор 1.6 литр, 230,000 километр пробег. Акрости ино дуруст ҳастанд нестанд? Ина соҳиби мошин медонам, худованд медонад бардор азиз. Чунки мо дам хел маълумота равон мекунанд, мо мехонем. Коробка передачи механика, мошин состоянии созай. Мотор 1.6 простой, документ 8 моҳи дига дора, балонош зурай. Экономични 4 дар электропакет, люк дорад, кор мекунад. Ҳама ҷош радной кор мекунад. Бо нархи 50,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Мошини дигари Opel Astra боз як дона солаш 1999. Рости дӯстон, ами бисёри бачаҳо ами комментария шумо худтон бихонен, меган ки Opel-ро зиёдтар навор кунем. Мо ҳар наворда 8 дона, 9 дона, 7 дона Opel мемонем ки чунки ами бародарон менависанд, камтар хидмат мекардам. Зиёдтар талабот боша, мо ҳамонро мемонем дӯстон азиз. Ами Astra солаш 99, нархаш 36,000 сомонӣ. Дар ноҳияи Ҷалолиддини Румӣ, Балхӣ. Сӯзишвории бензини холӣ дар кузови хечибек, мотораш 1.6 литр, коробка передачи механика. Ин ами қа маълумот 36,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ай бо харидори конкрет боша, агар бо ягон сум муомила ҳам мекунанд, фақат одамои қызиқ бошад занг занед. мошини навбатӣ Opel Vectra A, солаш 1992, краскаш тоза, даруни мошин тозааки хушроакай. 20,000 сомонӣ нархаш. Дар шаҳри Туз қарор дорад. сӯзишвориш бензини газ дар кузови седан, краскаи красный. Ин ами қа маълумот. Мотор 1.6, 238,000 километр пробегаш. Коробка передачи мошин механика, срочно фурӯшиаи Opel Vectra солаш 92. касе ки мехара ами рақамҳои 934-ра занг мезанен, иншоалло бо муомила мекунен. Касоне ки харидор нестен, ами мошинфурӯшора хоҳиш мекунем ки нороҳатшон накунем, чунки бисёри баъд занг мезананд, баъд мо номерома чӣ мекунем, мегам мекушем. 20,000 сомонӣ дар шаҳри Туз фурӯхта мешавад. Харидори қызиқ боша, бо муомила дора. Daewoo Nexus солаш 1997 дар душанбе бо нархи 16,500 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузови седан. ҳай краскаи сафед, мотор 1.6, моторша нав кардаган, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор зве электропакет, срочно фурӯшай. хулосаки амиқа маълумот бари ҳамон нафарои мехарам. беҳуда зангшон назанед бардор азиз. солаш 97 Nexi. ина нигоҳ кунед, 16,500 сомонӣ фурӯхта мешавад. аз номи канали мо Auto TV гавда, иншоалло шуморо бо ягон скидка мекунам. харидораи қызиқ боша, агар муомила мекунем, меган Nexi харидораи қызиқ боша, агар дар ҳамин рақамҳошон занг занед, боз камтарак суҳбатам мекунем. мегзарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 21099, состоянии чоткаи тозааки хушроак нигоҳ кунед. 2004 сол дар душанбе бо нархи 18,000 сум фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, мотораш 1.5 литр, коробкаш механика, дар кузови седан ай мошин. Тозаакай хушроака хулоса. 4 балон нав, 2 фари нав, ягон камбри надора, акустика дора, черепахаҳо варид дора. биен ай пеш суҳбат мекунем. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 18,000 сомонӣ. солаш 2004 ВАЗ 21099. бардор азиз, ҳай бо оиди мошин худотон занг мезанед, иншоалло бо суҳбат мекунем. суҳбатҳо дуруст ки гирифт, рафта мошина бихарем.
ماشین فروشی اخیران دوستان عزیز Volkswagen Passat قبول کردیم در کوزیف اونیورسال. موتورش 1.6 لیتر коробка передачи механика در دوشنبه با نرخ 18000 سومانی فروخته می شود. سالش 94. آدمای قزیق باشن اگر با کمتر معامله میکنن. کراسکای سرخ، موتور 1.6 19000 کیلومتر پробегش. состояние чисто. мотор, коробка ходовой, баллон, аккумулятор 100%. ҳамиқа маълумот дӯстон азиз, касоне ки боз мошинхари қизиқ ҳастен занг мезанен. ва дӯстон азиз, ҳамин касоне ки хоҳиши тамошокунии навораи моро доранд, дар комментария силкаи канали дигарай. дар ояин мо пага дар рӯҷа навор мекунем. дар ин навор ҳар рӯза дар ин канал мо ҳар рӯз навор намекунем. агар хоҳем дар комментария дорем канали навай. боқӣ дар амони